салом мухлисони беҳтарини дунё. Биёед имрӯз дар бораи ҳаёти Барселона барои мавсими оянда суҳбат мекунем. Дар соли 2020-21 кадом футболбозон мавқеи худро нигоҳ медоранд, кадомашон бояд раванд ва барои ки Барса дороиҳои худро дариқ намедорад. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Агар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ ки дар канал тез видео барояд, то ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби 6500 рубл шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. дар ҳамаи дастаҳо президенти клуб одами асосӣ аст. Агар дар ихтиёри мухлисон бошад, якум аз президент халос мешуданд. Аммо ба ҳама трансферҳои клуб ҳамин Жозе Бартомеу ҷавоб мегӯяд. Ин мардаки хуб ҳаятро муайян мекунад. шумо аз ҳаяти ҳозираи даста розӣ ҳастед ё ин ки не? Аммо илоҷи дигар надоред. То моҳи июни соли 2021 ба ҳамин президент тоқат бояд кард. танҳо моҳи июн интихоботи навбатии президентӣ баргузор мегардад. то он вақт Бартомеу ва командаи ӯ ҳамроҳ бо Абидал трансферҳои асосии Барселонаро амалӣ мекунанд. боз як фигураи асосии сармураббии даста мебошад. Сетьен сарбаландона аз ҳолати кризис Барсаро бурун мебарорад. бозии даста аз лиҳози нишондоди XG хело хуб аст. XG имконияти голзаниро мефаҳмонад. дар вақти Валверде ин нишондод 1,176 буд, зери роҳбарии Сетьен 2,136. беҳтар шудани нишондоди XG ки ҳолати хавфнокро дар назди дарвоза ҳисоб мекунад, аз муваффақияти тренери нав дарак медиҳад. дар вақти Валверде ин нишондод 1,116 буд, ҳоло бошад 0,199. Кике Сетьен исбот мекунад ки дар мавсими соли 2020-21 дар дастаи Барселона бояд фаъолият кунад. дар бораи мавқеи дарвозабон Барселона дилпур аст. Тер Штеген ҳамроҳ бо Месси бозингарони асосии Барса ба ҳисоб мераванд. овозҳо дар бораи ояндаи дарвозабони олмонӣ ҷойи нигаронӣ надорад. ин як ҳолати маъмулӣ аст пеш аз шартномаи нав бастан. Тер Штеген аниқ то охири соли 2024 дар Барселона мемонад, чунки шартномаи ҳозираш ин муддатро ташкил медиҳад. Нелсон Самеду яке аз бозингароне ки баъди омадани Сетьен хело фаъол шуд. Барселона бояд ӯро раҳо накунад, мисли дигар футболбозоне ки ба дастаҳои дигар дод. ба ин футболбоз як қатор грандҳои Аврупо таваҷҷӯҳ карданд. бозингари 26-солаи португалӣ дар оянда боз ҳам рушд мекунад ва метавонад давомдиҳандаи Дани Алвес бошад. Серхио Роберто вақтҳои охир ба маркази майдон кучонида шудааст. Аслан дар мавқеи Нелсон Самеду бозӣ мекунад. бигзор рақобат миёни онҳо ҳардуяшро пурзур кунад. Жерар Пике 1-2 соли дигар ҳатман мавқеи худро ба касе намедиҳад. мо дар бораи мавсими соли оянда гап мезанем. якбора эл президент аз мақомаш барканор мешавад, лекин Барса ба ҷои ӯ аз ҳозир бозингар мекобад. вариантҳои мо барои шумо писанд меояд. аввалтар аз ҳама Тодибо, ки ҳоло дар дастаи Шалке ба таври иҷора бозӣ мекунад. Араухо аз Барселона Б, ки хело вақт аст бо дастаи асосӣ якҷоя машқ мекунад. аз хориҷа варианти хуб ва футболбози дастрас ҳимоятгари Лейпциг Дайод Упамекано мебошад. футболбози фаронсавӣ ҳамагии 22 сол дорад, ки 2 соли охир яке аз беҳтарин ҳимоятгарони Бундеслига аст. дар мавқеи ҳимоятгари марказӣ аллакай дар Барселона ду футболбоз ҳастанд, ки намояндаи қаҳрамони ҷаҳон мебошанд. Лангле ва Умтити бояд ба даста хизмат кунанд. Кике Сетьен онҳоро ба навбат истифода мебарад, тои ки ба ҳолати варшии худ баргарданд. ин рақобат имкон медиҳад ки бозингарон бисёртар меҳнат кунанд ва худро нишон диҳанд. дар бозии охир дида мешавад ки тасмими тренер натиҷа медиҳад, аммо як проблема аст. Умтити тез ҷароҳат мебардорад. дар як сол чанд маротиба ба иллати осеб аз саф берун мешавад. фурӯхтани чунин футболбозон бисёр мушкил аст. Барселона ҳамин ниятро надорад, чунки эҳтиёҷ ба муҳофизатгари марказӣ ниҳоят калон аст. Клеман Лангле баръакс бо гузашти вақт хубтару беҳтар мешавад. Алба 30 сола шуд. сабаби заиф бозӣ кардани ӯ ба фарқ аз 2 соли пеш ҳамин аст. дар вақти Валверде мавқеи ҳимоятгари тарафи чап ба номи ӯ муҳр шуда буд, лекин ягон бозингари дигар ҳам нест ки то ба худ омадани Алба дар ин мавқеъ бозӣ кунад. Хуниор Фирпо ояндаи дурахшон дорад, аммо ҳоло хом аст. камкам ба ӯ имконият дода мешавад барои мутобиқ шудан ба стили бозии Барса. афсус варианти Кукурелла ва Миранда, ки дар дастаҳои Хетафе ва Шалке тариқи иҷора бозӣ мекунанд, дар нақша нест. даста аз ҳисоби онҳо пул кор кардани асту тамом. шояд роҳбарияти даста мехоҳад ба бозингари дигар, ки тарбиятгирандаи академа ба ҳисоб меравад, умед бастанд. Серхио Акиема дар Барселона Б рӯз ба рӯз не соат ба соат рушд мекунад.
дар маркази майдон Серхио Бускетс қалби даста ба ҳисоб меравад. Бо омадани Ситиен Бускетс бо сад ранги дигар ҷило медиҳад. Прессинги олиҷаноб, пасҳои аниқ ва ҳис кардани ҳамдастагонаш дар сатҳи баланд аст. Дар мавсими оянда Бускетс аллакай 32 сола мешавад, аммо ин як рақами хушку холӣ аст. Баъзе футболбозон бо гузашти сол беҳтару хубтар ҳунарнамоӣ мекунанд, махсусан ним муҳофизатгарон агар бо сар фикр карда тавонанд. Бускетс бисёр ҳам бозингари боақл аст. Аз ин хотир ҳатто агар проекти нав дар Барса роҳандозӣ шавад, ӯ фигураи асосӣ боқӣ хоҳад монд. Аз ҳама асосӣ Бускетс бояд вориси худро тарбият кунад. Френки де Йонг ҳоло ҳам дар сатҳи зарурӣ набаромадааст. Дар ин мавқеъ Барселона 75 миллиони дигар сарф намекунад. ба назар чунин менамояд ки вақту соати Ракитич дар Барса ба охир расидааст. дар ин бора маҷалаҳои бонуфуз гап мезананд. худи футболбоз ҳам ба тақдир тан додааст, чунки дар ҳайати асосӣ қариб роҳ намеёбад. агар бозӣ кунад ҳам дигар дар он сатҳи баланд нест. аз ин хотир Барселона ба футболбози Наполи Фабиан Руис таваҷҷӯҳ чашм духтааст. бо ин бозингар Ситиен дар Бетис аллакай кор кардааст, лекин президенти дастаи италиягӣ одами ғайриоддӣ мебошад. Де Лаурентис як ҳила дорад. беҳтарин бозингари худро агар хоҳад дар даста нигоҳ дорад, аз осмон ягон нарх мегузорад. Тамом. Вақтҳои охир бе ин ҳам аз Барселона пули калон талаб мекунанд. Боз як футболбози дигар ки баъди омадани Ситиен фаъол гардидааст, Артур мебошад. футболбози бразилӣ як камбудӣ дорад, аз ҷиҳати физикӣ қавӣ нест, лекин бозингари боваринок аст. ҳамеша ба ӯ умед баста мешавад. боз як варианти дигар аст ки агар амалӣ гардад, камбеки ҳақиқӣ мешавад. Барселона мехоҳад ба Филиппи Каутиньо як шанси дигар диҳад. Кике Ситиен худаш мехоҳад ин вариантро як бор санҷад. ба ақидаи тренер Каутиньо аз Дембеле дида фоидаи бештар меорад. бозингари бразилӣ имкони дар майдон бозӣ карданро дорад ба ҳар ҳол, лекин Барселона то охир ба Усман Дембеле умед мебандад. дар тарафи рости ҳуҷум чӣ? Майдабозӣ мекунем? Дар тамоми хатти ҳамла Месси бозӣ хоҳад кард. Барселона ният дорад бо футболбози беҳтарини дунё шартномаи ҳамкориро дароз кунад. аз рӯи он Месси то соли 2023 дар Барселона боқӣ мемонад ва маоши баландтаринро соҳиб мегардад. дар ҳамин мавқеъ Барса як бозингари ҷавонро харидорӣ кард. Франсишко Тринкао футболбози боистеъдод аз Португалия аст. ба Роналдои нав Барса $30 миллион дариқ надошт. дар ин мавсим бозингари 20 сола хело фаъол аст. 7 гол зада, 8 асист кардааст. Луис Суарес акнун як соли дигар дар Барселона мемонад. дар набудани ӯ ба қадраш расиданд. миссияи ӯ дар ин муддат ба ғайр аз бозӣ кардан ба ҳамлагари нав ёрӣ додан аст, то ки зуд ба даста мутобиқ шавад. Лаутаро Мартинес аз ҳар ҷиҳат ба Суарес монанд аст. Барселона аз ҳозир маълум кард ки танҳо ба ин форвард таваҷҷӯҳ дорад ва барои ба даст овардани ӯ тамоми талоши худро анҷом медиҳад. мо боварӣ дорем ки футболбози уругвоӣ баъди як сол аз даста меравад. худаш чунин қарор қабул хоҳад кард. дарди зону дар ин сину сол имкон намедиҳад ки бозингар ба ҳолати варзишии худ баргардад. Мартинес аллакай футболбози тайёр аст. аз ҳама ҷиҳат бозингари арзанда ба ҷои Эл Пистолеро. Неймарро тамоми сол дар маҷалаҳу сайтҳо ном мебаранд. трансфери асосии тобистони оянда ана ҳамин бозингар мешавад. ин дафъа шанси баргаштани ӯ ба дастаи Барселона хело зиёд шудааст. аз рӯи маълумоти Mundo Deportivo акнун бо нархи 180 миллион бозигари бразилӣ дастрас мегардад. Барселона метавонад бар ивази Неймар ба ПСЖ се футболбози худро пешниҳод намояд. инҳо Антуан Гризман, Усман Дембеле ва Каутиньо мебошанд. бо он хотир боварии мо ба ин трансфер зиёд шудааст ки Бартомеу пеш аз интихоботи президентӣ боварии мухлисонро ба даст меорад. трио беҳтарини ҷаҳон МСМ бояд ба ҳам оянд. Ансу Фати дар вақти зарурӣ Неймарро иваз мекунад. дар охир хулосаи мо ин аст ки Барселона ҳар як мавқеъро бо футболбозони нав пурқувват хоҳад кард. дар маркази ҳимоя аз Лейпциг футболбози француз Дайо Упамекано беҳтарин вариант аст. бо омадани Руис мушкилии Барса дар маркази майдон ҳал мешавад ва албатта Барселона ба Неймар ниёз дорад. ҳамроҳ бо Лаутаро Мартинес трио ҳуҷум даҳшат мешавад. барои амалӣ шудани ин трансферҳо Барса бояд якчанд бозингари худро фурӯшад. Антуан Гризман ки ба даста мувофиқ наомад. агар дар кор шавад Усман Дембеле ки аз ӯ ҳама хаста шуд. Ракетич бошад худаш рафтанӣ аст. бо дастаи Атлетико аллакай гуфтушунид карданд. Рафиня, Брейтвейт, Кукурелля ва Аления бо таври доимӣ ба дигар клуб дода мешаванд. Перес ва Тодибо агар дар ҳамин тем бозӣ кунанд, дастаҳои Рома ва Шалке онҳоро барои ҳамешагӣ харидорӣ мекунанд. боварӣ дорем ки Барселона Б бо истеъдодҳои хуб ва бозингарони беҳтарин дастаи асосиро таъмин мекунад. дарвозабон Пеня, ҳимоятгари марказӣ Араухо, ҳимоятгари чап Акиема, бародари Бускетс, Манчу, Рики Пуч ва Алекс Калядо вақту соати худро поида меистанд. дӯстон, ба ҳамин видеои имрӯза тамом. шумо дар комментария нависед кадом футболбозро шумо мехоҳед ки тобистон Барселона харидорӣ кунад. ҳатман фикри худро дар комментария нависед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.